оилаи Осия аз 7 нафар иборат аст. модар, падар, Осия, 2 бародар ва 2 хоҳари ӯ. Осия 6 сола аст. онҳо ҳама ноболиғанд. падари Осия муҳоҷири меҳнатӣ аст, аммо пандемия ӯро маҷбур кард ки ба ватани худ ба Қубодиён баргардад ва ҳоло ӯ дар ноҳияи худ ҳамчун марди кор мекунад. модар зиёда аз 10 сол аст ки шадидан бемор аст. ҳатто қабл аз таваллуди Осия табибон ба модар бемории асаб ташхис дода, барои шифо ёфтанашон маслиҳат доданд ки кӯдаки дигар таваллуд кунанд. ҳамин тавр Осия ва хоҳари ӯ таваллуд шуданд. аммо мӯъҷизае бо саломатӣ падид наомад. танҳо ба вазъияти беин ҳам мушкил дар оилаи Осияро дучанд намуд. бо сабаби вазъи душвори молиявӣ, падару модари Осия натавонистанд шаҳодатномаҳои таваллуд барои ӯ ва хоҳари хурдиаш, ки соли таваллудаш 2018 мебошад, сари вақт бигиранд. дар доираи лоиҳаи муҳофизати кӯдакон дар равандҳои муҳоҷират, ки аз ҷониби Иттиҳоди Аврупо ва ЮНИСЕФ маблағгузорӣ мешавад, ин оила аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии Чашма дастгирии ҳуқуқӣ гирифтааст. Осия ва хоҳари хурдиаш шаҳодатномаҳои таваллуд гирифтанд. оилаҳое ки таҳти таъсири муҳоҷират қарор доранд, бо сабаби надоштани дастгирии муносиби равонӣ ё дастрасӣ ба хадамоти тиббии босифат, дар ҳолатҳои осебпазир қарор мегиранд.